салому алейкум мухлисони ММА. ба канали шермардон хуш омадед. барои ба мо мотиватсия додан дар канали мо обуна шуда, дар ҳамин видео ҳатман лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. лоиқ раҷабов дар намоиши The Ultimate Fighter ширкат намекунад ва ба ин ҳама Конор Макгрегор гунаҳгор аст, ки якчанд иштирокчионро аз шоу рондааст то варзишгарони худро ҷой диҳад. ин хабарро ҳамзари лоиқ раҷабов Гилберт Бернс тасдиқ кард. суханҳои Гилберт Бернс: лоиқ дӯсти ман аст. лоиқ раҷабов дукарата финалисти PFL мебошад. ҳамин қадар меҳнат карда тайёрӣ дид ки ниҳоят ба воситаи The Ultimate Fighter берак ба UFC рохат ёбад, аммо Конори лаънатӣ варзишгаронашро овард ва лоиқро аз шоу ронд. инчунин варзишгари тоҷик Азам Ғафуров акси лоиқро гузошта чунин навишт: ин имтиҳон аст бародари ман. иншааллоҳ ин ҳама мушкилиҳоро бо сари баланд паси сар мекунӣ. дар ҳақиқат ҳам ин бисёр хабари бад буд барои мо мухлисони лоиқ раҷабов, аммо ба ҳар ҳол ба лоиқ раҷабов қуллаҳои баландро таманно карда аз ӯ муҳорибаашро дар дигар лигаҳои бонуфузи ҷаҳон интизор хоҳем шуд. дар аввали оғози намоиши 31 мавсими The Ultimate Fighter аллакай нофаҳмоиҳо сар зада истодааст, чун Конор Макгрегор ки дар ин намоиши телевизионӣ ба ҳайси мураббӣ яке аз дастаҳои рақиб иштирок мекунад ва аз рӯи овозаҳо ӯ якчанд нафар иштирокчиёни намоишро аз намоиш дур карда дар ҷои онҳо одамони худро ҷой кардааст. Кен Кросс, Мич Рамирес ва Брендон Ченкинс аз қатори иштирокчиён гирифта шудаанд то барои 3 нафар одамони Конор ки дар ин намоиш бояд иштирок кунанд ҷой шавад, навиштааст менеҷери машҳур Дэниэл Рубинштейн дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Конор аввал ин хабарро рад кард, вале баъдан паёмашро нест, яъне удалид кард. ин хабар ҳақиқат надорад. ман танҳо як нафарро дар ин намоиш мешиносам ва ӯ бо меҳнати худ ба он ҷо гузашт. ман аз касе чизе напурсидаам ва албатта касеро аз намоиш нарондам. ман танҳо кӯшиш мекунам ки баргардам, барои ҳамин аз ман дур шавед, навиштааст Макгрегор. намояндагони UFC то ҳол дар ин бора изҳори назар накардаанд. ёдовар мешавем ки курси дуюми тренерӣ дар лоиҳаи телевизионро қаҳрамони собиқ Беллатор ва собиқ довталаби унвони чемпиони UFC дар вазни сабук Майкл Чандлер ишғол кард, ки рақиби навбатии Конор Макгрегор мешавад. дӯстони азиз, ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ хайр. моҳи шарифи Рамазон наздик аст ва мо бояд либосҳои муносибро ба бар кунем. барои шумо ин либосҳое ки сифаташон бисёр хуб ва олӣ аст тавсия медиҳем. барои заказ кардан дар WhatsApp-и дар рӯи экран бода худи ҳозир нависед. ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА.